ассалому алейкум дӯстони азиз, ҳавлии фурӯшии имрӯзамон дар назди пости Чимтепа ҷойгир аст. Дар ин ҷо пости Чимтепа ва роҳ ба сӯи бозори Корвон, аз ин тараф бошад Мошинбозор ва шоҳраҳои Душанбе Бухтар. Ҳавлии фурӯшии имрӯзамон дар мана ҳамин минтақа ҷойгир аст. Бисёре баъд гап намезанем, рафтем. Аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз ва марҳамат худи ҳавлии фурӯшӣ ворид мешавад. ҳавлии фурӯшии имрӯзамон дӯстони азиз дар умум иборат аз 7 сотиқ замин ва 6 дар хона мебошад. Дӯстони азиз, дар ҳуҷҷат бӯстонсарой аст, ҳуҷҷати бӯстонсарой дорад, бо барқ ва об таъмин мебошад. ҳозир фишори обро ба шумо нишон медиҳем. чӣ хеле ки мебинед, фишори об баланд аст дӯстони азиз, хона бо барқ ва об таъмин мебошад. дар наздикии ҳавли дӯстони азиз мактаб аст, бунгоҳи саломатӣ, масҷид, якчандта мағозаҳо ва ғайра. Дӯстони азиз, ҳама дарахтони ҳавлӣ мевадиҳанда мебошад. навормона ҳатман то охира тамошо кунед. баъд аз сабти хонаҳо нархи ҳавлиро эълон мекунем. марҳамат, шурӯъ мекунем аз дохили бино. даруни бино дӯстони азиз, дар ин ҷо чӣ хеле ки мебинед, як верандаи калон аст. Верандаи 32 метра мебошад дӯстони азиз. ҳама тирезаҳои хона жалюзи доранд. чӣ хеле ки мебинед, дар ин ҷо ошхона, ҳамом, якум ҳуҷраи истиқоматӣ, дуюм ҳуҷра, сеюм ҳуҷра, чорум, панҷум ва шашум ҳуҷраи истиқоматӣ. дар таги табчан бошад як таххонаи калон аст дӯстони азиз. дар ин ҷо дӯстони азиз ҳоҷатхона ва ҳамом аст. ва ин бошад дегдонхона. нархи ҳавлӣ бошад 800 000 сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед дӯстони азиз. рақамҳои Тоҷикистон рақамҳои дастӣ мебошад. рақамҳои Россия фақат ватсапашон кор мекунад. ва ба ҳамин навормон ба анҷом мерасад. худи расон мекунем ки канали Дом TJ дар нархи хона умуман хуш нест. аз мо танҳо реклама. барои реклама ба рақамҳои 927 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.